идея чист? Идея ин чизест, ки дар сари шумо пайдо мегардад ва агар барои амалисозии он ҳеҷ коре накунед, вай дар сари шумо ҳамин тавр воқеъ мемонад. Айни ҳол дар бораи шахсе бароятон мегӯям, ки вай исбот намуд, меҳнат ва хоҳиши зиёд метавонад ҳамаи идеяҳои дар сар бударо амалӣ созад. Салом, Файздин ҳастам бо шумо. обуна шуданро фаромӯш насозед, чунки аз видеоҳои ҷолиб бехабар намонед. қаҳрамони мо 24 феврали соли 1955 ба дунё омадааст, аммо тақдир ба рӯяш нахандид. модараш баъди ба дунё омаданаш аз ӯ рӯй мегардонад, аммо вай зиёд беволидайн намемонад ва ӯро оилаи Пол ва Клара Джобс ба фарзандӣ қабул менамоянд. онҳо фарзанддор шуда наметавонистанд ва ба хулосае омаданд, ки кӯдакеро ба фарзандӣ қабул мекунанду ба воя мерасонанд. вақте ба оилаи нав қабул мешавад, падару модар ба вай номи Стив мегузоранд. Стив аз хурдӣ кӯдаки боистеъдод буд. вақтҳо мегузашт ва мисли кӯдакони дигар ба воя мерасид. наздики ба 12-солагӣ падару модар ва худи ӯ ҳис намуд, ки шавқу рағбати зиёд ба электроника дорад. рӯзе вай хост ба муаллими физика кӯмак намояд ва барои кабинети физика ченкунаки қувваи барқ, яъне волтиметр сохт. ягона чизе, ки ба вай намерасид, ин қисмҳои зарурии электронӣ буд. агар ба ҷои вай каси дигар мебуд, кайҳо ин корро партофта буд, аммо Стив не. писарак илоҷи ин корро ёфт. гӯши телефонро гирифту ба Уильям Хулит занг зад. мумкин баъзе шумо аз рӯи насабаш ӯро шинохтед. вай директори генералии ширкати бузурги электроника дар ҷаҳон HP буд. инро тасаввур карда метавонед? кӯдаки 12-сола телефонро гираду ба директори генералии як ширкати калон занг занад, ки вай метавонист ҳатто ӯро гӯш накарда телефонро дар рӯяш хомӯш кунад. аммо баъд Стив муяссар гардид, ки Уильямро дар ҳайрат гузорад. баъди гуфтугӯи 20-дақиқаина, Уильям ронандаеро бо як қатор қисмҳои электронӣ ба хонаи Стив равон кард. ба тобистони ҳамон сол Стив ба коромӯзӣ ба ширкати HP рафт бо даъвати Уильям. дар даврони мактабӣ Стив дӯсте пайдо кард, ки бо ӯ ба кори дӯстдоштаашон, яъне электроника машғул мешуданд. дертар онҳо ҳарду дар ширкати HP коромӯзӣ мекарданд. баъди хатми мактаб, рафиқаш бо ин ширкат ба ҳайси инженер ба кор қабул гардид. касе ки кори худро дӯст медорад ва худашро ба он мебахшад, вай албатта ки дар дил орзуи чизе сохтанро дорад. ӯ хост, ки компютери худашро ихтироъ намояд. Стив Джобс бошад, роҳи худро дигар карду нахост, ки дар фирмае, ки дӯсташ кор мекунад, корро идома диҳад. вай ба фирмаи Atari ба ҳайси дизайнери видеоиграҳо гузашт. аммо баъди чанде ин кор ба дилаш заду аз кор рафт. вай ҳамроҳи дӯстонаш ба Ҳиндустон рафт. ӯ ин сафарашро чунон баён кард, ки баъзан вақт инсон аз ҳама чиз монда мешавад ва мехоҳад ба дуриҳои дур равад. барои ман ана ҳамин сафар боиси тавлиди идеяҳои нав дар сарам гашт. дӯсти даврони мактабиаш бошад, дар амрико монд ва ба кораш идома медод, лекин корҳояш бенатиҷа набуд. соли 1975 вай ихтирооте кард, ки дер боз интизораш буд. аввалин компютери дастӣ, яъне ноутбукро ба намоиш гузошт, ки ин дар замони кор дар фирмаи HP буд. аммо мутаассифона кори ӯро хуб қабул накарданд ва ӯ аз кор рафт ва ба ширкати Atari ба кор қабул гашт. як замоне дӯсташ ҳамчун дизайн дар ин ширкат кор карда буд, ана ҳамон ҷо. мутаассифона Atari ҳам кори ӯро фоиданок надонист ва ӯро аз кор пеш карданд. баъдан ӯ дар бораи ихтирооти худ чунин гуфта буд: ҳама чизи нав дар аввал хуб қабул намешавад. ӯ дигар дар ин ду ширкат кор карда наметавонист, чунки дигар маъное надошт. дар ана ҳамин даврони бекории дӯсташ, Стив аз Ҳиндустон бармегардад. аввалин коре кард, дӯсташро хабар гирифт. дӯсташ бошад, дар бораи нокомиҳои худ нақл кард ва онҳо то нисфи шаб суҳбат карда фикру андешаҳояшонро дар бораи ташкили ширкати хусусӣ карданд.
ана ҳамон вақт қадамҳои аввалинашро дар бозори электроника гузошт. чӣ хеле ки маълум гашт, ӯ муваффақ гардид. 1 апрели соли 1976 стив ҳамаи таваҷҷӯҳашро барои дарёфти номи ширкат равона сохт. вай дар хотир овард ки дар замони ҳиндустон буданаш ӯ аз себ парҳез мекард ва пешниҳод кард ки ширкатро Apple номгузорӣ намояд. ҳиссиёташ ӯро ноумед накард. вай медонист ки номи ширкаташон аз оне ки бо ҳарфи А оғоз мегардад дар ҳамаи рӯйхатҳо дар сатри аввал хоҳад буд. он замон интернет рушд накарда буд ва рӯзномаю маҷаллаҳо ва справочникҳои телефонҳо миёнарави байни ширкатҳову харидорон буд. дар ҳамон вақт логотипи ширкатро сохтанд ки Ньютон дар зери дарахти себ нишастааст. аввалин маҳсулоте ки пешниҳоди мардум карданд, ана ҳамон ноутбуке ки дӯсташ сохта буд ва дар ду ширкат HP ва Atari напазируфтанд, ҳамон буд. Apple 1 чунин ном дошт ҳамон компютер ва ин аввалин сармоягузории Джобс дар соҳаи электроника буд. барои ин вай мошини фургони дӯстдоштаашро фурӯхт. баъди ин маблағи ба дастомада дар ҳаҷми $1300 имея аввалин фоида буд ва ин ҳардуро сахт ҳавасманд сохт. барои кори ширкатро пеш бурдан бино лозим буд. барои осонии кор Стив хонаи худро ба офиси кориашон табдил дод. он замон Стив ҳамроҳи падару модараш зиндагӣ мекард. падару модар бошад, ба кори ӯ зиддият накарданд. баръакс, модараш Клара Джобс ҳатто ба писараш дар корҳояш кӯмак мерасонд. вай ҳамчун котиба ба онҳо кӯмак мекард ва ба зангҳо ҷавоб медод. ҳар як ширкат дар раванди кор бо рақибон вомехӯрад ва албатта ки Apple ҳам бо рақиби худ вохӯрд ки Altair 8800 буд. ин мошин тугмаҳои худро дошт ки барои ҳисобҳо ва пешбурди кор мебоист ки якчанд маротиба тугмаҳоро зер кард. агар дар вақти чидани тугмаҳо ба хатогӣ роҳ медодӣ, аз нав бояд ин корро анҷом дод. аммо ин барои баъзеҳо қаноатбахш набуд. Apple аз рақибаш як қадам пеш буд, чунки компютери Стив ҳам клавиатура дошт ва ҳам монитор, ки кори кардаатро дар монитор нишон медод. чӣ хеле ки набошад, якумин компютери Apple дар утоқи хоби Стив сохта шуда буд. мушкилии асосӣ он буд ки ин ихтирооташонро ба кӣ фурӯшанд. ба кадом мағозае мерафтанд, бо худ компютерро мегирифтанд, аммо ҳеҷ як соҳибкор онро намехарид. лекин як соҳибкор розӣ шуд, аммо бо як шарт: пулашро баъди фурӯхтани компютер медиҳад. хушбахтона ин навгонӣ дар як ҳафта ба фурӯш рафт. баъдан гурӯҳ ба хулосае омаданд ки барои кор утоқи хобаш хурд аст ва бояд ба гараж гузаранд. аввалин компютерашон бо нархи $666.66 ба фурӯш рафт. чунин гузоштани нарх фикри рафиқаш буд. 100 компютери аввалинашон ба онҳо фоидаи хуб овард, аммо барои боз ҳам ривоҷ додани кори ширкат маблағи зиёдтар лозим буд. самти ҷамъоварии маблағ ва фурӯши маҳсулотҳоро Джобс бар дӯш мегираду самти бастабандӣ ва сохтусозро дӯсташ. норасоии маблағ чунон корашонро душвор карда буд ки қариб ки корашонро барҳам медоданд. аммо Стив нафареро дарёфт кард ки ҳамчун сармоягузор ба Стив $92,000 дод ва $250,000 дигар хатти қарзӣ дар бонк кушод, ки баъди хуб пеш рафтани кор метавонистанд боқимондаи маблағро гиранд. ҳар як аъзои дастаи Стив аз кори ӯ розӣ буданд ва рӯҳбаланд гаштанд. Стив мефахрид ки кораш рушд карда истодааст. дастони дӯсти Стив кушода шуданд ва чӣ гуна қисмҳои электроние мехост сари вақт ба даст меовард ва корашро ба завқ анҷом медод. ҳамин тавр соли 1980 ба бозор Apple 2 ба фурӯш мебарояд. бо монитори ранга, дисковод, системаи оддии DOS ва системаи файлҳоро дар худ дошт. ин компютер рекорди худро гузошт ки харидоронаш аз ҳад зиёд буд ва роҳбаронашро миллионер кард. роҳи онҳоро ба биржаи амрико кушод. аммо ҳамаи кор авҷу пастии худро дорад. соли 1981 дӯсти Стив дар яке аз парвозҳо
самолёте ки нишаста буд дар вақти парвоз ба садама дучор мешавад ва ҷароҳати мағзӣ мебардорад ки ҳеҷ чиз дар хотираш намемонад. аз ин сабаб кори ширкат 2 сол ба қафо мезанад. соли 1983 баъди 2 соли муолиҷа вай ба кор шурӯъ кард. аз ҳама чизи фарқкунандаи Стив он буд ки вай зиёд энергетичный буд ки метавонист диққати оммаро ба худ ҷалб намояд. ӯ худро пурра ба кораш бахшида буд ва чунин қуввае дошт ки метавонист аз ҳар як коргараш шираи кори ӯро истифода барад. дар бозор рақибон то рафт зиёд шудан гирифтанд ва ба сари Ҷобс идея омад ки дар вазифаи роҳбари Apple собиқ директори ширкати бузург Pepsi Ҷон Скалиро гузорад. вай менеҷери барҷаста ва маркетологи муваффақ буд. ин хатогии калони Стив буд ки баъди чанд муддати кор бо роҳбарияти Ҷон Скали ҳатто худи Стивро аз кор озод карданд. баъди аз кор рафтани Стив корҳо он қадар ҳам бад набуд, чунки бо заҳмати 12-солаи Стив ва системаи оперативии вай кор рӯ ба раҳми худо пеш мерафт. аз ҳама бадаш он буд ки аксияҳои ширкат то рафт паст шудан гирифтанд. вай боз ширкати худро бо номи Next кушод ва дар вай системаи оперативии худро сохт. дар тӯли роҳбарияти Стив ширкати Next зуд тараққӣ кард. ин замон Apple мехост Nextро бо нархи $429 миллион имея бихарад. аммо Стив шарт гузошт ки дар он ҳоле Nextро мефурӯшад ки агар вайро директори генералии Apple таъин намоянд. онҳо розӣ шуданд. таҳти роҳбарияти Стив дар Apple ихтисори як қатор кормандон шуд ки ин ба пешравии ширкат оварда расонид. аввалин iMac 15 августи соли 1998 ба намоиш гузошта шуд. пас аз он OS X ихтироъ шуд. баъди як сол аввалин ноутбуки iBook ихтироъ шуд. революсия дар соҳаи мусиқиро ширкат соли 2001 ба вуҷуд овард ки ана ҳамон сол iPod ва мағозаи App Store сохта шуд. ин плеер серхаридортарин гашт дар ҷаҳон. баъди плеер соли 2003 iTunes Store сохта шуд. Стив аввалин шахсе буд ки мусиқиҳоро дона дона мефурӯхт. ҳама дарк карданд ки техника рӯз то рӯз тараққӣ ёфта истодааст. Стив тугмаҳои классикиро ба сенсорӣ иваз намуд. акнун мо бо қуллаи машҳуртарини ин бренд расидем. презентатсияи соли 2007 буд ки ба ҷаҳониён аввалин iPhone-ро муаррифӣ карданд. баъди якчанд маротиба расонидани ангушт ба ҳамаи функсияҳои телефон дастрасӣ пайдо мешуд. баъди як сол MacBook Air муаррифӣ шуд ки бо сабукӣ, тунукӣ ва қуллаияш мардумро дар ҳайрат. соли 2008 бошад планшети iPod муаррифӣ гардид. августи соли 2011 ширкати Apple қимматтарин ширкат дар ҷаҳон номида шуд. баъди чунин муаррифӣ Стив ба ҷаҳониён эълон кард ки аз роҳбарияти ширкат даст мекашад. вай изҳор дошт ки дар ҳаётам чизе ки мехостам ба он расидам. вазифаашро бошад ба Тиму Кок дод ки роҳбарии шӯрои нозирони ширкатро бар дӯш гирифт. имрӯз бошад ширкати Apple лидери бозорҳо дар ҳама кунҷи дунёст. дар як квартали соли 2019 фоидаи Apple ба $64 миллиард расид ки ин маблағи кам нест. соли 2003 дар Стив бемории рак дар меъдааш ташхис карданд, аммо ӯ дар ин ҳолат қисми зиёди вақти худро ба кори дӯстдоштааш сарф менамуд. Стив тахминан соатҳои 3 рӯз 5 октябри соли 2011 дар хонаи худ дар Калифорния аз сабаби аз кор баромадани шушҳояш аз олам мегузарад. ӯ дар иҳотаи наздиконаш, зану фарзанд ва хоҳараш ҷон бохт. аз рӯи гуфтаи наздиконаш Стив хело ҳам оромона ҷон бохт. дӯстон, чунин буд қиссаи ин марди бузург. фикрҳоятонро дар коммент нависед, видеоро ба дигарон фиристед. боқӣ ба ҳама саломатӣ.